мӯйҳои дароз ва ороиши зиёд. лола зиндагиашро бе ороиш тасаввур намекунад. ӯ дуҷинса аст, яъне писар таваллуд шудааст, вале мехоҳад духтар бошад. бо вуҷуди ороиши зиёд аз ҳуснаш қаноатманд нест. биниям ба худам хуш намеояд. қоматам мавзун аст. қаблан китфонам васеъ буд. лола дар кӯдакиаш ба мошинчаву бозичаҳои писарон таваҷҷӯҳ накарда, бештар бозӣ бо лӯхтакҳоро дӯст медошт. мо қирғизҳо суннати хатнаро дорем. вақте маро хатна карданд, хурсанд шудам, ки ба духтар мубаддал гаштам. лола ҳанӯз ҳам орзу дорад, ки духтар шавад ва ягона роҳи расидан ба ин орзуро дар ҷарроҳии пластикӣ мебинад. соли 1996 хондам, ки табибони мо як хунсиро ҷарроҳӣ карданд. ҳамон вақт орзу кардам, агар пул ёфтам ҷарроҳӣ мекунам. баъдам барои бемории гурдаҳоям бистарӣ шудам. вақте шифохона будам, дар бораи ҳамин фикр мекардам. бо табиб гуфтугӯ кардам ва мӯйҳоямро баъд аз он сар додам. ҳама чиро аз ӯ пурсидам. гуфт, ки кори мумкин аст. биё муомила мекунем. яъне аввал ҷарроҳӣ мекунанд, сипас ман $4000 мепардозам. фикр кардам, ки дуруст ҷарроҳӣ мекунанд ё лаззатро эҳсос хоҳам кард. дар бишкек ин кафолатро намедиҳанд. ҳоло мехоҳам синаи силиконӣ бигузорам. кафолат медиҳанд ва қиматаш ҳам муносиб аст. 2 сол пеш ба мо гуфтанд, ки синаи силиконӣ $3300 ташкил медиҳад. гузоштанаш $1000 аст. ҳоло харҷи умумии ин ҷарроҳӣ $2500 аст. ин пулро ёфтан мумкин аст, аммо дар бишкек мушкил аст. лола ҳоло барои ҷарроҳӣ пул ҷамъ накардааст, аммо барои табдил шудан ба як зан як қадам бардошт. ҷинси ӯро дар паспорташ зан навиштанд ва қонун ҳам ба ӯ инро иҷоза дод. мехоҳам қиёфаамро дигар кунам. худо хоҳад дар қирғизистон ё кишвари дигаре мекунам. тағйири санадҳо осон аст. баъди 4 моҳи муоина дар шифохона санад мегирӣ, ки дуҷинса ҳастӣ. ба ЗАГС меравӣ ва дар муддати 10 рӯз шаҳодатномаи таваллудро дигар мекунанд. тамом. бо ин санад ба идораи шиносномадиҳӣ меравӣ ва шиносномаро иваз мекунанд ва ман ин корро кардам. номамро иваз кардам. насабу моҳу соли таваллудамро бетағйир мондам. хостам соли таваллудамро иваз кунам, то ҷавонтар ба назар бирасам. лола мегӯяд, ки маҷбур буд аз ин роҳ равад. дар қирғизистон муносибат ба дуҷинсаҳо манфӣ аст ва лола инро хуб медонад, чунки барои тамоюли ҷинсияш ӯро латукӯб ва таҳқир кардаанд. мехоҳад бо ҷарроҳии пластикӣ зиндагиашро тағйир диҳад ва ба як хушбахтии воқеии занона даст ёбад.